салом дӯстон, айни замон дар Якачинор қарор дорем. Аз ин тараф цирк, аз ин тараф бошад болотар Правсоюз автовокзал, дар инҷо моҳи нав ва аз ин тараф бошад 32 микрорайон. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар дуюм ошонаш ҷойгир мебошад дӯстони азиз ва дари подъезд. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 77 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навстройка. Худи бино аз 14 ошона иборат аст дӯстони азиз. Хонаи нав мебошад, нав ба дастамир аст. Ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва ҳоҷатхона. Ва дар инҷо чӣ хеле мебинед, як роҳрави дароз аст ва даромадгоҳи хона. Аз ошхона шурӯъ мекунем. Ошхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири нав ва зебо таъмир мебошад. ин хонаи соҳиби хона барои худашон кардагӣ ҳастанд дӯстони азиз, на барои фурӯш, лекин ҳозир аз сабабе ки маблағ лозим аст мефурӯшанд. ва чӣ хеле ки мебинед, дар бино отопление ҳаст, ҳама батареяи хонаҳо часпондагӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин бошад дуюм ҳуҷра. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. Якачинор мебошад. Дар наздикиаш масҷид аст, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо, бозорча, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Минтақаи беҳтарин аст, наздикии рӯпарӯи моҳи нав, наздикии Правсоюз, 32 микрорайон. ҳамон системаи вентилятсия ҳаст. ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад $77,000. боз савдо мешавад барои харидҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунем, чунки нархи хона барои харидҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом TJ занг занед, пурсон шавед. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.